ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинои муҳтарам, подписчикои канали Саудо ТВ. имрӯз 21 январи 2026 сол навори хонаҳои арзон, квартираҳои арзон, хонаҳои назди ҳавлигии арзон аз тамоми гӯшаву канори Торкистон навор кардем. Тамошо кунед. баъдан дӯстон, бародаро, акҳо, додаро ва хӯҳаро, нафаре ки масалан хонаҳои фурӯшӣ, заминои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ, мошинои фурӯшӣ, чизе ки барои эълон дорен, дар WhatsApp мо муроҷиат кунед. худохоҳ рекламаш карда фурӯшта мегузорем. имрӯза наворда ҳастай аз шаҳри Ваҳдат, ноҳияи Хурусон, шаҳри Бухтар, шаҳри Кӯлоб, ноҳияи Восе. хуб хулоса аз тамоми гӯшаву аз тамоми кандори Торкистон навор кардем. аз тарафҳои ноҳияи Абдураҳмон ҷомиа масай, тарафҳои шаҳри Ҳисор масай. ҳашти навор 18 минутай. Тамошо кунед. дар видео лайк монед, дар канал подписатсия кунед. наворро шурӯъ мекунем. ба ҳаматон тамошои боварқат бошед азиз. дӯстон, телеграм канали Саудо ТВ силкаш дар комментария мондагиай биненда. бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, замино, мошинои арзон дар ҷа мегузорем. мақбул бошад гузарен, тамошо кунед анҷа. силкаш дар таги комментария. нафарое ки дар Москваский област кор мекунем, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, борҳои ҷамъ карда дорен, ба шумо ширкати грузоперевозки акаи Нозима тавсиятон мекунем ки тӯли якчанд солаи оиди ҳамин система кор мекунад, фаъолият мекунад. аз думи канали Саудо ТВ ба дили пир ба ширкати акаи Нозим занг бизанед, борҳотона равон кунед. агар борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, ба мошинашон омада худшон бортона мегиранд. соқ саломат, прямо Тоҷикистон. пашти ҳар ҳафтаина бор мебаранд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Кӯлов, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Қурғонтепа, Муъминобод, Восӣ, Ҳамадонӣ, шаҳри Туз, Темурмалик, Калхозобод, Уяли, Хурусон, Фахрободу, Қубодиёну, Гаравти, Ҷиликӯ. хулоса ба ҳамин тарафҳо бор мебаранд. фақат аз думи канали Саудо ТВ ба дили пир бе ягон мушкилӣ муроҷиат кунед. худо хоҳад бортона бурда мерасона бошад. ту кор гуфта истодаӣ, ман ба ту ҷои кори хуб пайдо кардам. кор дар ширкати машҳури Туркии Эрсак ки ҳамаи занону бонувони хонашинро ба кор даъват мекунад. ман ба шумо ду варианти кориро пешниҳод мекунам. хоҳед дар ширкат кор мекунед, хоҳед аз хона кор мекунед. ман фикр мекунам ки шумо чунин кори беҳтарин ва сабукро дар ҳеҷ куҷо пайдо намекунед, чунки маоши беҳтарин дорад, тӯҳфаҳои арзишманд дорад ва саёҳат кардан ба дигар кишварҳо аз ҷониби ширкат аст. ва муҳимтар аз ҳама он аст ки ҳамаи маҳсулоташ ҳалол аст. ширкати Эрсак ҳамагӣ як каталог дошта, дар як сол як маротиба иваз мешавад. пас мунтазири чӣ ҳастед? барои гирифтани маълумоти бештар ба рақамҳои дар зери навор буда муроҷиат кунед ва бо мо ҳамроҳ шавед. дӯстони азиз, мегзарем ба якумин хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ равонкардагӣ. хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ равонкардан ки дар ноҳияи Восе ҳастай, деҳаи Навбаҳор ҳастай, Қоқовод меган ку бача ҳамҷа. сеҳуҷрага масоҳати 20 сотиқ замин 185 000 сомонӣ. нарх беҳад нархи зур, нархи дастрас. проста хайсшум дар кор саудош кесар када кадомитон дар лозимаи занг бизанед бигирен. 20 сотиқ замин проста бачаҳо шӯхӣ нестай. дар давру замони ҳозӣ Восе дар хонаи ремонтиш хай миёна кардагӣ барои зиндагӣ кардан тайёр. хонаҳо шашбаси ҳамаш, об дорад, свет дорад, ремонти миёна. аз ҷумла дарахтони мевадиҳанда. дар наздикии хона мактаб, мағоза ҷойгир астай. нарх 185 000 боз муомила дорад. масъалаи ҳуҷҷатҳо дӯстон азиз 100% кардагӣ. хулоса занг бизанед, далши маълумот ака мефаҳмонад. рақамҳои дастӣ, рақамҳои WhatsApp шунда аз думи канали Саудо ТВ занг бизанед. ноҳияи Восе, деҳаи Навбаҳор. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ равонкардагӣ. хонаи назди ҳавлигӣ равон кардан ки дар ноҳияи Файзобод ҷамоати Дӯстмурод Алиевда қарор дорад. деҳаи Файзобод, яъне ки 5 хона, 2 хонаи тайёр, 8 сотиқ замин, 3 хонаи нотайёр, 400 000 сомон. нарх гирдаш маҳкам, 400 та муомила дорад. WhatsApp шонда занг бизанед. хонаи фурӯшӣ 5 хона, 2 хонаи тайёр барои зиндагӣ кардан ва 3 хонаи нотайёр астай. алиширам ҳастай. ба ягон сексия ё замини хуб боша мешава. алиш вариант дорем. хона полни гирдаш маҳкам, обсвет дора, дар ҷои беҳтарин мебошад.
сум дар кор, яъне ки ҳозираша 400,000 ё ки алиши ба ягон сексия алиш мешава. Сум дар кор бояд мега хона бигирем. Яъне дӯстон, кадомитон дар лозимаи 400,000 сомонӣ занг бизанед, масъя кунед. Дар видео лайк монед, дар канал подписатсия кунед. 80% мардум хушбаҳолтон. Нигоҳ кунед, лайк намонден. Я лайк монед, ай ҳаматон розием. Мегзарем ба сеюмин хонаи назди ҳавлигӣ. дӯстон, хонаи назди ҳавлигӣ равон кардан ки дуэтажа ҳей наву тараф бараш аи пара магазин дора бачако. Роса хона бо тамоми санъатшай, дуэтажа ҳай. шаҳри ваҳдат деҳаи Хуҷабои Қулда қарор дора, аз район 4 километр дур. 9 дар хона, 6 сотиқ замин. Нарх 1 миллион сомонии тоҷикӣ, 1 миллион сомонӣ. ватсапшона занг бизанед. роҳ ҳастай мега. дар наздикиш мактаб, масҷид, медпункт. хона дар сари роҳи калон астай. ҳамом дар якум этаж, дар дуюм этаж ҳам астай. отделни кардагӣ, кухни, оғилхона, ошхона, анҷомхона дорад. дӯстон азиз, отделни дуто ҳоҷатхона, дуто оби мехӯрдагӣ, магазин, мағозаи хӯрокворӣ дора барои бизнес кардан. ана ҳамин хонада мағозаи хӯрокворӣ дар лави хона аз тарафи роҳи калон. дӯстон, удобнияи барои бизнес кардан беҳад местазур 6/3. обши 9 хона, 6 сотиқ, 1 миллион сомон. роста хона бо тамоми санъатшай занг занед. мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ равонкардагӣ. дӯстон, ами наворое ки мекунем, иншоалло ки баҳри шумо ҳай. мардум бовар карда роӣ мекуна, Саудо ТВ навор мекуна. Леки лайкотон камай. ногуфта намонем бачаҳо. 80%, ҳатто 90% мо лайк намемонем. ина нигоҳ кунед, тарафи даст чапа бинен, лайк знак мондагӣ не ки намондем бачаҳо. ҳама каса дастгирӣ кунен, далши наворои беҳтарин аз Саудо ТВ иншоалло. квартираи фурӯшии ноҳияи Абдураҳмон Ҷомӣ, кӯчаи Техникӣ, Саъдӣ, доми 11, Центрдай, 350,000 бо чизу чорааш. духонага 42 квадрат дар дуюм этаж, канализатсия дора, септик мега дора. дӯстон азиз, хонара нав ремонт кардем бо тамоми ашёҳо, чизу чорааш савдо карда мешава. 42 квадрат дуюм этажа бачаҳо. ҳами дар любой ҷо дуюм этажа ёфтанаш гарани қинай, чунки дуюм этаж беҳад зурай. якум этаж, сеюм, чорум этаж фарқият дора. якум ай медонен камбуд дар чи ай намӣ мешава. дуюм этаж удобни, ҳама тарафа беҳтарин ҷо мешава. дуюм этаж 350,000, духонага 42 квадрат, ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, кӯчаи Техника, Саъдӣ, доми 11, Центрдай бачако. кадомитонда квартираи тайёр дар корай, ина аз уми канали Саудо ТВ метонен муроҷиат бикунед. дигар чӣ кор кунем бачаҳои азиз? агар шумо хонаҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ дошта бошен, дар ватсапи Саудо ТВ дар аввали видео, дар охири видео мондагиай ё ки ҳамин наворои моро тамошо кунем. мо ҳар рӯз мегардем, ҳамаи ҷо мерем, хонаҳоро навор мекунем. вақте ки хонаҳоро отделни навор кардем, ихелда хона тез савдо мешава. паделитсия беҳад бисёр мешава бачаҳои азиз. ҳами гузарен обши профил дорен. агар 70% хонаҳое ки отделни навор кардем савдо шудаги бачаҳои азиз, чунки хай хонаҳои отделни тамошобино фақат як нафар як хонара тамошо мекунад. оиди квартира занг занед. мегзарем ба панҷумин хонаи назди ҳавлигӣ равонкардагӣ. хонаи назди ҳавлигӣ равон кардан ки дар шаҳри Душанбе, тарафи бозори Балх. хоб якум дуюм ошёна, ду этажа, 8 комната, ду калидори калон. хоб 4 комнатаги хулоса бача азиз, калидор, яктоги калидор, 6 сотиқ замин, не 8 сотиқ замин бача азиз. 1,500,000 сомон нарх боз савдо мешава. ҳамин як ҷода 8 комната, ду калидори калон гуфтаи, дар ҷо бош 6 сотиқ замин. 6 сотиқ замин, 8 комната хулоса бача азиз. хоб ду этажа, проекти фасон замонавӣ, 1,500,000 сомонӣ боз савдо мешава. ду рақам гузоштем, занг занед. об ҳаст, свет ҳаст, ҳамаш ҳастаи масъалаи алиши ҳам дора. дар центри Душанбе квартира боша, агар иваз болои маблағ месупоред, агар ки сум битен болои алиши вариант дорем. мактаб, масҷид, моҳика, айраҳи калон то хонара мега 100 метр дур, маршрутҳои 47, 49, 81 рафта омадеста. шаҳри Душанбе, тарафи бозори Балх,
занг бизанед масяк бачо азиз. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ астае ки сеҳуҷрага масоҳати 8 сотиқ замин дар қайнамаи ноҳияи Данғара қарор дорад. 140,000 сомон нарх дорад. ноҳияи Данғара се дар хона бо тамоми шароитош савдо мешавад. 190,000 сомонӣ занг бизанем бачаҳо азиз. бародаре ки аз Данғара аз ҷои ободаш хонаи назди ҳавлигӣ бо масоҳати замини калон ва ремонтҳои дараҷаи олӣ кофтесен, ина дӯстон метавонен занг бизанен, масиҳат намегирен. аз Саудо ТВ навор кардан дӯстон, вақте ки хонаҳотонро равон мекунед, нави ягон дӯсту бародара пурсон шен, як хурду калона пурсон шен ки оё ҳамин хонае ки ман нарх меонам арзанда ҳаст ё ин ки нестае. баъд ин нашавад ки вақти Саудо ТВ реклама мекунад хонаи 300,000-ро 600,000 мегӯянд, савдо ки нашид, гунаҳгор Саудо ТВ не бачаҳо азиз. нарх навои хонаҳотонро ҳавоӣ нагзорен. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ навбатии ҳафтум астае ки якҳуҷрага масоҳати 3 сотиқ замин, кӯчаи Орёнои шаҳри Кӯлоб 145,000 нархаш. ватсапшам мегзорам, занг бизанен. срочна. замини назди ҳавлигӣ бачаҳо акира ҳами як кинҷак да як дахонача кардан барои ҳуҷҷат кардан. замини назди ҳавлигӣ мешавад 3 сотиқ заминай дорои оғли дуошёна, каҳдон, анҷомхона, навес, оби ошомиданӣ дорад. кӯчаи Орёно харидори аниқда муомила дорад. ба телефон чахчах мекунем, не ки савдо накунем бачаҳо. ай пеш омада бинед, иншоалло ки маъқултон мешавад. замин раби мега сухан ки худо хоҳад муомилаш мекунем. ина 145,000 сомон 3 сотиқ замин, як хона, чихеле гуфтан оғли 2 этажа, каҳдон, анҷомхона, навес, об, свет ҳаст. шароитҳои беҳтарин. просто занг занем бигӯем ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. мегзарем ба ҳаштумин хонаи назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ астае ки 5 комната ва масоҳати 8 сотиқ замина ташкил метиҳад. дӯстон азиз, ҷамоати 10-солагии шаҳри Турсунзода, регари пешина, гирду атроф мардум уже зиндагӣ дорад. дӯстон азиз, хона ҳолати коробка ба лойдевол кардиан, тиреза надорад, дар надорад, тиреза надорад. хуб хай болош криша фасон замонавӣ кардагӣ. масоҳати 8 сотиқ замин, 5 ҳуҷра, ҷамоати деҳоти 10-солагии пахтабои деҳаи файзбахш 8 сотиқ замин. ҳуҷҷатҳош мега ҳамаш ҳаста. дӯстон азиз, ремонт коробка, масоҳати калон, 5 хона, беҳад не ки хонааш хай бисёр дастай. ай кадом метавон харидорен, занг бизанем бачаҳо азиз. бисёре мега ки бародар хонаҳотонро камтар арзон монен. хай хонаҳои мардумай дӯстон, ҳамин хонае ки 250 тамон мера 400 тамон чиқира ки 200 тамон чиқира намешавад. мегзарем ба ноҳумин хонаи назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ астае ки масоҳати 5 сотиқ замин, дорои 3 ҳуҷра, деҳаи Уялӣ, ноҳияи Хурусон, мега ки тарафи Уялӣ гуфтагиен, шунавидагиен бачаҳо ҳам тарафта Хуруса. 285,000 нархаш. ов дора, свет дора, ов барои агародкорӣ дора. дӯстон азиз, нигоҳ кунед, аки суратҳои пешина ки ҳози замон дака ҷигорӣ неста, ягон дисма пештар шояд сурат гирифта рӯй кардаган. болои молбозори Калон дар наздикии шоҳроҳи Душанбе Бохтар 5 сотиқ замин, 3 дархона, 3 хонаи барак, кухнӣ дора. дӯстон азиз, танурхона, оғилхона, ҳоҷатхона дора. ҳавзи 12 тонага ҳаст барои об, свет дора. дӯстон азиз, мактаб, мағоза наздикиштай, ҳуҷҷатҳои сатҳивоиза ҳай фақат дар номи падарам кардагӣ. дӯстон азиз, муомила мешавад. хулоса занг занен, маслиҳат мекунам. мегзарем ба 10-умин хонаи назди ҳавлигӣ. дӯстон азиз, хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ астае ки 3 ҳуҷрага масоҳати 6 сотиқ замин, шаҳри Ваҳдат, деҳаи Чаманзор будааст. шаҳри Ваҳдат, деҳаи Чаманзор. ҳамин Чаманзор дар Кӯлоб ҳам аст. дар ҳамин наздикии қитъаи Шашайку ҳаминҷа як деҳаи Чаманзор будааст. иҷам буда ина нигоҳ кунед. хонаи заминии фурӯшӣ дастирошна, 3 хона, калидор, кухни дарунӣ. як хонаш беремонт, тагаш падвал, ҳоҷатхона, ҳамон берунда 6 сотиқ замин, не ки 6 сотиқ замин дорад. азиз,
ремонтош ҳам ҳамин ҳолат кардагӣ савдо мешавад 225000. ина ҳамин хона гирдаш пашти маҳкам масоати ҳавли 6 сотих не пашти не гирдаш пони маҳкам кардагӣ бача аст. поёнда ҳоҷатхона ягон ҳаст. иҷо ҳай хонаҳо ремонтдор кардагӣ зиндагӣ кардестанд. занг бизанед дар чӣ маълумот бигиренш. мегзарем ба 11-умин квартираи фурӯшӣ бародар азиз. квартираи фурӯшӣ 11-ум астае ки дуҳуҷрага квартира астае ки дар якум этаж бо масоати 70 метри квадратӣ. ноҳияи айни 1 250,000 сенаш. занг бизанед масъя кунед. маълумоти пурра ягон адрес дига нест бачо. фақат меган ки маълумоти пурра занг бизанед мефаҳмонатон. шояд ҷои обод боша, шояд ҷои обод набоша. ҳамин ки айни 1 дуҳуҷрага квартира дар якум этаж бо масоати 70 квадрат. ҳамин хаша меган бачаҳо ки квартира сексиёр дар ҳар мисол деҳо намекунанд ки ҷои обод мекунанд ки ба канализатсия пайвастш кунанд ки мардум азоб накашанд. сексия да мисол агародкорӣ карда нашава, ягон кори дига карда нашава, ба ҳам худи дар ҷои обод мекунанд. ҳамин хаша мегӯем чунки маълумоти пурра занг замектагем. دوستان عزیز مگذاریم بعد 12-умин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае ки дар ҳамин дом қарор дорад. далчи дом бо кор дорад. дуҳуҷрага квартира дорад дар шашум этаж бо масоати 50 квадрат. ҳамин навор дар роси бачаҳо камтар саросима мешавад. медонед чунки бисёр гап мезанем, ҳар роза 10-12 минут гап мезанем. бо 2-3 каналҳои ютуб аста, тикток, телеграм, инстаграм астае. мақсад бисёр ки кор кардем, саросима мешавем, тез гап мезанем. خیلی شکر شما در معقول هست یا که نیست این طرفش نمیدونید چی بود. شهر حصار نزدی بازار سما حصار در قرار دارد. 259,000 سومان فروشی سروشنا دومی تیار میگه اجازه ریمون هسته در فصل بهار داروی دو تیرزه. زنگ زنین دلچی معلوم بگیرین. روزا نوار دوستان تمام شد. چیزی که بود یافتیم، روی کردین، خواهش کردین، همش حرکت کرد سعودت تیوی مونه. یک خواهش دیگه بچه‌ام یک دونه لایک کنین، در کانال پادپیسات کنین. امکان باشه پادیرید سکنین، زنده باشین، سربلند آباد.